салом алейкум мухлисони мадагаскар бусаи ошиқона ва паҳлон ва бузбала ногуфта намонад ки ман ҳамаи шуморо дӯст медорам ва барои рухи шуморо болида гардонидан боз як филми тасвирӣ тарҷума кардем бо ҳамроҳи ҳамкоронамон ва зарраи ҳам ки бошад барои таъби шуморо болида гардонидан мушкилиҳоро пушти сар кардем марҳамат тамошо кунед чӣ механдед мутфилми мазҳакаеку исбот кардагиар кӯчӯ яъне бисёр мӯчӯ бисёрмаша кардан агар ҳарча якка кунем горка мешавад салом ба падарон ва модарон ва ба ҳама меҳмононе ки дар ин ҷо ҳузур дорад ва ногуфта намонад ки ман ҳамон маргунофи таърифӣ кучкар як ду зера се кушка то дар ин ҳолат ки расонда бошад агар ман ӯро бихабун ку титу пора мекунам ман баъзе вақт рости гап асабонӣ мешавам рости гапа бигӯм баъд мекафум асабонӣ мешавам мешавам хел ман баъзе вақт 100% дальше мекафум асабонӣ мешавам баъд бузург метавам ҷон фаҳмиди гапира масхарабози ки як соат пеш бояд меомад торт бачамона зад ҷазирбоча буровард мега ягон не ай сария бул дига ҷон фаҳмиди гапира масхарабози ки як соат пеш бояд меомад торт бачамона зад ҷазирбоча буромад бо даҷа баромад кеса мега ягон офис боша ҷазирбоча буровард ҷазирбоча буровард мега ягон офис боша мешасас ҳаму ҷое гуфтагӣ ҳаму ҷо нафаҳмидам накуед нашунидам накуед тухмамона дӯздестя сачко ясмаи ма бояд ба шуморо бехӯрам сариштен фақати сару кор нагирен як бор дига камтар доз задантай хеле баландтар кар сариштен фақати сару кор нагирен овози ӯ ихали нестай овози ӯ борики нежнияй ин эхалияй чӣ ту мода дарс гузашти ту мода чӣ хеле дарс гузашти хайра бес варақ зада мебинем ки ту мода чӣ гузашти дурӯғгӯӣ фарбегӣ арзбозӣ бо ҳофизие ки то дар саҳна ёд нагирӣ офизира на бро то дар саҳна офизира ёд нагирӣ на бро ман намошам ба пеш суб бахайр чики суб бахайр чики суб бахайр чики меа овоша сате олбе як ду се бобоима бобокалёлима ҳатто як холаима ҷои тухморо мекоф наёфт ама ман ёфтум эратумша мо ҳамон оилави айдумушқа бирем неки хош мамадойлари айдумушқа бирем неким хош дидаву дониста калаша дар дуруни тухумдоғ якас ай ҳамо дуруд гӯшкураем диден ака гизалагима рафтем як ду се диден ака гизалагима маладес моиша тухбриён мехӯрем қош ту ба мақсода мерасем вай наза маргунов тухбриён мезанад ман меравам тортой кӯҳ ба ёди гузаштаи худ дар он сарои ман кунам ки чӣ гуна машҳур будам ҳар касе маро медид он гаҳ сар мепурсид ситораи пурҷило будам ман қатъи равин продакшн шогирдум тамоми
جنگل خروجه گشتیم. 100%.